салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи шарҳи кумитаи дин дар робита бо созмони протестантӣ баррасии тарҳи хати марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон, ҷорӣ шудани низоми пардохтҳои ғайринақдӣ, ҳушдор аз омадани сел дар минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон ва хабарҳои дигар мегӯем. шаби гузашта дронҳо ё худ ҳавопаймоҳои бесарнишини Русия шаҳри шарқии Харкивро дар Украина ҳадаф қарор доданд. Ба гуфтаи мақомоти маҳаллӣ, дар натиҷаи ҳамла як нафар ба ҳалокат расида, бинои хобгоҳи як коллеҷ зиён дидааст. мери Харков Игор Терехов иброз дошт, ки ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин дар канораҳои ин шаҳр исобат кардааст. Ба навиштаи мери Москав Сергей Собянин, шаби гузашта як ҳавопаймои бидуни сарнишин ба бинои бисёртабақае дар маркази пойтахти Русия бархӯрд. Ба қавли ӯ, чанд дрони дигар аз тарафи низоми мудофиаи зидди ҳавоии русӣ хунсо шудааст. дар шабакаи Телеграм Собянин хотирнишон кардааст, ки ҳафтаи гузашта ҳам ҳамин бино аз ҳамлаи ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин зарар дида буд. хабаргузории ТАСС навиштааст, ки дар пайи ҳамла дирӯз фурудгоҳи Внуковаи Москав муддати кӯтоҳе аз кор монда буд. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, дар душанбе давоми ҳафтаи гузашта мулоқоти навбатии гурӯҳҳои кории комиссияи муштараки аломатгузории марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор шуд. дар мулоқоте, ки аз 24 то 30 июл баргузор шудааст, масъалаи гузариши хати лоиҳавии демаркатсионии сарҳади давлатии Тоҷикистону Ӯзбекистон муҳокима гардид. зоҳиран муколамаҳо дар заминаи аломатгузории марзи ин ду кишвар ба поён мерасанд, ҳарчанд ҷузъиёте аз ин беш нашр намешавад. танҳо гуфта шудааст, ки ҳайатҳои ҳукуматӣ протоколи дахлдорро имзо карданд ва вохӯрии навбатӣ дар Ӯзбекистон баргузор мешавад. Тоҷикистон ва Ӯзбекистон 1300 километр марзи муштарак доранд, ки ҳудуди 90% он таъину аломатгузорӣ шудааст. миёни Тоҷикистону Ӯзбекистон 16 гузаргоҳи марзӣ амал мекунад. раиси кумитаи дин мегӯяд, пайравони равияи протестантии дини насронӣ барои сабти номи калисо дар Тоҷикистон расман муроҷиат накарданд. комиссиони байналмилалии Амрико дар мавриди озодиҳои динӣ дар гузориши ахираш навишт, мақомоти Тоҷикистон ба сабти номи як калисои протестантӣ посухи рад доданд. аммо Сулаймон Давлатзода, раиси кумитаи дин, имрӯз дар як нишасти хабарӣ гуфт, давоми 2 соли ахир ягон гурӯҳи протестантӣ барои сабти ном ба ин ниҳод муроҷиат накардааст. Давлатзода афзуд, агар пайравони ин равия муроҷиат кунанд, дар доираи қонун барояшон посух медиҳанд. дар Тоҷикистон 66 иттиҳодияи динии ғайриисломӣ фаъол аст ва бино ба интиқоди коршиносон, мақомот дар ин кишвар ҳама гуна фаъолиятҳои диниро сахт таҳти назорат нигаҳ медоранд. имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ мо дар бораи талошҳои сабтиноми ташкилоти динии зардуштиёни Тоҷикистон ҳам гузориш медиҳем. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ ба хориҷи кишвар наздики 1 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ содир кардааст. дар ин бора Вазорати энержӣ ва захираҳои оби Тоҷикистон иттилоъ дод. ба иттилои манбаъ, ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 85 миллион киловатт-соат кам мебошад. арзиши барқи содиркардаи Тоҷикистон ба хориҷа 383 миллион сомон ҳисоб шудааст. харидори асосии барқи Тоҷикистон Афғонистон буда, дар ним сол 685 миллион киловатт-соат бо арзиши қариб 320 миллион сомонӣ дастрас кардааст. ҳаҷми содироти нерӯи барқ ба Ӯзбекистон ба 289 миллион киловатт-соат баробар мешавад. ба ин мавзӯъ дар барномаи ахбори имрӯз рӯ хоҳем овард. шурӯъ аз имрӯз 1 август дар саросари Тоҷикистон низоми ҳатмии пардохтҳои ғайринақдии хадамоти давлатӣ мисли пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ, ҷаримаҳо, хизматрасонии тиббӣ ва коммуналӣ ба роҳ монда мешавад. ба идораву корхонаҳои давлатӣ қабул кардани пули нақд барои хизматрасонӣ манъ аст.
чунин тадбир ба хотири таъмини шаффофияти молӣ ва пешгирӣ аз коррупсия ҷорӣ мешавад. танҳо нигароние ки садо медиҳад ин аст ки эҳтимолан гузариш ба низоми пардохтҳои ғайринақдӣ ба хотири омода набудани ҳамаи гурӯҳҳои аҳолӣ бо суръати заифтар пеш биравад. дар ҳамин ҳол эҳтиёҷ ба пулҳои нақд барои аҳолӣ боқӣ мемонад, чун хариди бозору дӯконҳо як ҷузви муҳими буҷаи оилаҳои тоҷикистонро ташкил медиҳад. дар шаҳри Кӯлоб муддатест сокинони маҳаллӣ аз камбуди дастрасӣ ба пули нақди банкоматҳо шикоят мекунанд. ин мавзӯъро имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ матраҳ мекунем. ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода огоҳ кардааст ки имрӯзу фардо дар чанд минтақаи тоҷикистон аз ҷумла ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд ва навоҳии Тобеи ҷумҳурӣ дар паи обшавии пиряхҳо хатари омадани сел вуҷуд дорад. ҳушдори ин кумита ба таври хоса ба сокинони ноҳияҳои кӯҳистону доманакӯҳҳо, ба онҳое ки бо чорвочаронӣ машғуланд ва ҳам дар наздикиҳои соҳилҳо ҳастанд дахл доштааст. дар паи селҳои гузашта дар вилояти Суғд чанд рӯзи пеш 10 хоҷагӣ зарар дид. ва акнун қурби пул бино ба таъиноти Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯзи 1 август қурби 1000 рубли русӣ аз дирӯз каме поин рафта 119 сомонию 40 дирам, $1 амрикоӣ бетағйир монда 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро каме боло рафта 12 сомонию 4 дирамро ташкил додааст. қурби пули хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати рӯйдодҳо 4 соат баъд ба дидани барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ омода шавед. рӯзи хуб.